18 феврали соли 2026 дар толори конференсии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон семинари илмӣ таҳти унвони Erasmus Jam дар Тоҷикистон рушди байналмилалии таҳсилоти олӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо иштироки муовини ректор оид ба робитаҳои байналмилалӣ Ғафуров Парвиз, профессорону омӯзгорон, деканон, мудирони кафедраҳо ва донишҷӯёни фаъол доир карда шуд. нахуст муовини ректор оид ба робитаҳои байналмилалӣ Парвиз Ғафуров аҳамияти рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ ва ҷалби донишгоҳ ба барномаҳои аврупоӣ таъкид гардид. дар идома ҳамоҳангсози барномаи Erasmus Jam дар ҷумҳури Тоҷикистон Моҳбону Накҳазода дар бораи имкониятҳои васеъи барномаи Erasmus Jam, самтҳои афзалиятноки он ва нақши барнома дар ҷаҳонишавии таҳсилоти олӣ маъруза намуд. ном бурда махсусан ба имкониятҳои иштирок дар лоиҳаҳои Capacity Building, табодули академӣ ва грантҳои инфиродӣ таваҷҷӯҳ зоҳир кард. сипас аъзои гурӯҳи коршиносони ислоҳоти таҳсилоти олӣ барномаи Erasmus Jam дар ҷумҳури Тоҷикистон вобаста ба барномаҳои рушди иқтидор ва таҷрибаи татбиқи лоиҳаҳои байналмилалӣ суханронӣ кард. дар баромад аҳамияти баландбардоштани сифати таҳсилот, рушди иқтидори илмӣ ва такмили ихтисоси омӯзгорон зикр гардид. ҳамчунин менеҷери барномаи Erasmus Jam дар ҷумҳури Тоҷикистон оид ба тартиби пешниҳоди дархостҳо, талаботҳои техникӣ ва муҳлатҳои пешниҳодҳои лоиҳаҳо маълумоти муфассал дод. дар қисмати саволу ҷавоб иштирокчиён доир ба шартҳои иштирок, имкониятҳои донишҷӯён, маблағгузорӣ ва тартиби интихоби иштирокчиён саволҳо пешниҳод намуда посухҳои мушаххас гирифтанд. инчунин иштирокчиён омодагии худро ҷиҳати густариши ҳамкорӣ бо барномаи Erasmus Jam ва таҳияҳои лоиҳаҳои муштарак изҳор доштанд. семинар дар фазои созанда ва ҳамкориҳои судманд баргузор гардида барои рушди фаъолияти байналмилалии донишгоҳ заминаи мусоид фароҳам овард. Erasmus Jam барномаи Иттиҳоди Аврупо мебошад, ки ба дастгирии лоиҳаҳои мухталиф, шарикӣ, чорабиниҳо ва ҳаракат дар соҳаҳои маориф, омӯзиш, тайёрии касбӣ, ҷавонон ва варзиш равона карда шудааст. барнома имкониятҳои маблағгузории ҳамкорӣ дар ҳамаи ин соҳаҳоро байни кишварҳои Иттиҳоди Аврупо фароҳам меорад. он дорои ҷанбаи хоси байналмилалӣ буда ба ҳамкориҳои мутақобилан судманди кишварҳои Иттиҳоди Аврупо ва дигар кишварҳои ҷаҳон мусоидат мекунад, ки бевосита пешбурди фаъолияти барномаи мазкурро дар кишварҳои мо низ талаб мекунад. тоҷикистон аз соли 2018 иштирокчии барномаи Erasmus Jam буда ҳадафҳо ва афзалиятҳои онро тавассути дафтари миллии Erasmus Jam дар Тоҷикистон таблиғ менамояд.